салом дӯстон, сарпарасти шабакаи мо ширкати дорувори даво мебошад. Ширкати даво ба шумо дороҳои бо сифати баланд аз давлатҳои арабӣ ва Туркия пешниҳод месозад. Миноксидил барои баровардани риш ва мӯи сар мебошад. Самюнван бошад барои иштиҳо омадан ва барои вазн гирифтан мебошад. Эпимедиум неопаста барои зиёд кардани қувваи мардинагӣ ва дигар дороҳои гиёҳӣ шумо метавонед аз ширкати дорувории даво дарёфт созед. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Суроғаи ширкати даво дар шаҳри Москва, кӯчаи Складочная, дом 1, строения 18, падези 8 ва ошёнаи 4 бо ширкати дорувории даво бошед. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои канали Юристиҷей. мо имрӯз як ахборот ба шумо пешниҳод мегардонем дар мавриди тӯй гузаронидан дар ҷумҳурии Тоҷикистон. оё чӣ гуна иҷозат доданд? Чӣ хеле ки ба ҳамаи мову шумо маълум аст, дар моҳи июли соли 2020 Кумитаи дини ҷумҳурии Тоҷикистон танзим ва ҷашнуи анъана як қароре пешниҳод гардонид, ки гузаронидани тӯй ва маъракаҳо набояд зиёда аз 30-40 нафар бошад. Вале хушбахтона шурӯъ карда аз ҳамин 1 апрел оғоз мешавад тӯй ва маъракаҳо гузаронидан дар доираи то 100 нафар иҷозат доданд. Вале гарчанде ки иҷозат додан 100 нафар иштирок кардан дар тӯй ва маъракаҳо, инчунин қайд кардан мумкин аст, ки бояд қонун ва қоидаҳои беморӣ риоя карда шавад. Дар ҳолати риоя накардани қонун ва қоидаҳои анамии беморӣ ҷарима таъин карда мешавад нисбати анаму шахсияте ки тӯй мегзаронад. акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. гӯш кунен ва ба саволҳои хитон ҷавоб бигирен. Исматулло Табаров нависад: салом додар, агар туда обратно билет бигирем, депорт намекунанд, депортация намекунанд, туда обратно билет мегирен ё ки аз як тараф мегирен, бирен қонуну қоидаҳои ҳамҷоро риоя кунен, шуморо депорт намекунанд. Ёров Восе нависад: фақат Москвада ҳаст рейс, дигар шаҳрҳода рафтан мешавад. Мутаассифона айни ҳол танҳо аз Душанбе ба Москав рейс мондагианд, ба дигар шаҳрҳош дар ояндаи наздик мумкин ки пешниҳод кунанд рӯйхати рейсҳоро. Фирӯз Абдуллоев нависад: билет нафурӯхтастанд ку акай Сорбон. Аллакай аз рӯзи 2 апрел аввалин парвоз ба Москва муқаррар шудагия ва аз самти Душанбе ба Москва парвоз мекуна. Чиптаҳош фурӯхта шудагӣ ҳастанд. Шахсиятҳое ки агар харидагӣ бошанд дар комментария бинависанд, то ки дигарорам бибинанд. Ва ногуфта намона ки шумо аз дигар ширкатҳо наметавонед чипта харида, танҳо аз Somon Air ва Ютейр. Ҳакимов Собирҷон нависад: акаҷон илтимос хафа нашавед, ту дигар да ҳеҷ ка дар кор намешавӣ, раҳора ҳуй кадан. Хай дар кор мешем ё ки намешем, мо барнома кадан мегирем. ҳастанд бародарое ки тамошо мекардан аз аввал то айни ҳол тамошо мекунанд. Мастер нависад: акай Сорбон, дар Тоҷикистон танҳо парвозҳо кушода шудагиянд, тамом поездҳо ино кушода нашудагиянд. Мутаассифона роҳҳои заминӣ кушода шудагӣ нестанд, танҳо парвозҳоро муқаррар кардагиянд, тамом. Дирӯз мо як навор пешниҳод кардем, дар бораи нарху навои билетҳо гап задем ва бо дар ҳамин навор бисёр савол додагӣ ҳастанд. айни ҳол ман инҷа хондам як 20 кас 30 кас савол додагия ки нархи билет чанд сомона. Маълум мешавад ки видеоро тамошо кардагӣ нестен. Нархи билет муқаррар шудагӣ ҳастай. Аллакай директори агентии авиатсияи граждании ҷумҳурии Тоҷикистон Икром Субҳонзода дар як ҷаласаи худаш қайд намуд, ки нархи чипта аз шаҳри Душанбе ба Москва на зиёд аз $350 бошад. яъне ки аз $250 то $350 бояд муқаррар кунанд, аз ин сума зиёд нашава бояд. Боря 96 нависад: нархи билет аниқ 3500-4000 сомон бовар карда мешавад. зур шидай. Агар қимат биган чӣ кор кунем? мо дар навори динангимон қайд кардем, ки анамун директори агентӣ қайд намуд, ки агар аз сумаи гуфтагишон дар ягон кассаҳо билета шумо бибинед ки қимат фурӯхтаиста бошанд, метавонед ки ба мақомотҳо муроҷиат кунед. Ҳикмат Гиёев нависад: салом алайкум, ман мухлиси шумо, мо видеоҳои шуморо пай дар пай интизорем. раҳмат ба хабарҳои нав. ба нави шумо як савол дорам. Аз Тоҷикистон ба Москав аз то чанд сола кӯдак чанд фоиз аст? ҷавоб ша интизорем. пешакӣ ҳазор раҳмати калом.
аз ҷумҳурии тоҷикистон ба федератсияи россия кӯдакҳои то 2 сола ройгон мебошанд ва то 12 солара нархи чиптара 50% меспоранд. Раҳимов Бобоҷон нависад: салом алейкум бародар, оё мо метавонем бо мошинҳои шахсӣ ё ин ки ба мошинҳои роҳ равем? Мутаассифона роҳҳои заминӣ кушода шудагӣ нест, ҳоло сарҳадҳо кушода кишидан баъд метавонем, айни ҳол намешава рафта. Субҳон медиа нависад: бародар, мегӯянд билета через посредник мегирӣ, рост аст? Билета мерай прямой ай касса мехарӣ, ягон амуд посредник мақсад бояд набошад. Посредник ҳамин чиза бидонед ки ҳама вақт мисол мегирем, агар вақте шумо ягон чи харидорӣ кардани мешаед ягон кас, дар байн як кас дига ки боша ӯ ҳатман бахча ягон сомон кор мекунад. Як каси дигар нависад: салом алейкум Сорбон, ман духтарчаам хати рафтанием дар корпеши шӯ Москва ба. Духтарам якни моҳа гузашт. Духтарчаамам билет дар кор ё ки не? Духтарчатон ройгон мебошад. Аҳмад блог нависад: салом акаи Сорбон, ҳазор раҳмат. Ба хотири видеоҳо Аллоҳи меҳрубон нигаҳбонат бошад. Хизмати пулакӣ кардан 25 000 сомониш кардан, оё ҳами гап конкрет наҳай ва пулашро дар киҷо меспорем? Илтимос фаҳмоне пешакӣ раҳмат. Ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи 25 000 сомоне ки дар чандин шабакаҳои иҷтимоӣ биромад, ҳамин қадар гуфт ки то моҳи май ҳоли вақт ҳастай барои тасдиқ кардани ана ҳамин сумма, яъне ки то моҳи мая интизор мешавем ки ҳукумат чанд қадар маблағ пешниҳод мекунад барои пардохт кардан барои аз хизмати ҳарбӣ озод шудан. Самая лучшая музика нависад: одамоне ки аз Тоҷикистон ба Россия меоянд, ягон основания лозим аст, ҳамина аниқ мекардед. Ягон асос лозим нестай, дигар танҳо мерен аму ҳуҷҷати тиббӣ мегирен, тест меспорену билет мегирен мерен. Ва ман дар як видеом қайд кардам ки ягон амуд ҳуҷҷат дар кор нест, баъзан нафарҳо нависанд ки загранам дар кор нест. Дигар ман фикр мекунам ки мафкураи одамҳо то ҳамин дараҷа паст нестай ки ман ҳамешаам бугум ки шумо загран бигирен. ин загран как обычно ҳама дора ва ҳама медонад ки бе загран рафтан намешава, чунки ҳамин гапам бисёр навистанд одамо. Бародарони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем. Ягон саволи дигар дошта бошед дар комментария саволотона бинависен. То барномаҳои нав, худованд ҳамаи мо ва шуморо нигаҳбон бошад.